бародарое ки хоҳиши гузаштани границаро доранд аз шаҳри Москва ва Московская област, акаи Мухриддин ба шумо кӯмак мекунад. Мошиношон мошинои замонавӣ, салонои кушод ва иншааллоҳ шумо соғ саломат рафта мебиед. Номерое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳатман аз номи канали Чигап салом расонед ба шумо роҳи сафед. салому алайкум дӯстони азиз, хушомадем ба канали Чигап ва бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Чхеле ки дар аввали видео диден, як видеои Усмон карагӣ буд, дар канали худаш мондагӣ буд дар Инстаграм ва марам ҳамихели видео кардам, дар Инстаграми худам мондум ва якчанд бародаро гуфтанд ки инами видеоро ту чхели кадӣ, даморам ёте. Инами рӯза видео да ман барои шумо нишон метиҳам ки чхел карагиём. Барои ҳамин номи видеоро Ответ да Усмон tojikonshow навистагиём. Строго судид накунен, то охири видео тамошо кунен, дар видео ҳатман лайк монен ва дар канал обуна шавен. Барои скачат кардани программаш медорем ба Play Market ва дар ҷои поиск менависем Winkle, ҳарфҳои англискатӣ. инами программае ки якумро омад, установид мекунен ва открит мекунен. Дар инҷа боша регистратсия мекунем через профили Facebook ё ки через Google аккаунт. Ман Google аккаунт интихоб мекунам. дар инҷа бошад чанд намуди видеоҳо кара мешавад, кадомиш маъқулай, хитон вибрат мекунен, метонен тамошо кара баъд видео кунен. ҳозир ман ҳамун видеое ки кардам ҳамонро нишон метиҳам ва хитон мефаҳмем чӣ хел сохранид кардан дар кор. инами видео буд, создат видео мекунем. ва дар инҷа сурате ки якум мемонен интихоб мекунен. мисол ман сурати кӯдакима якум мемонам ва дуюмушда сурати ҳозирама. баъде ки суратҳое монден окей интихоб мекунен. ва дале мекунен. программа реклама дора, ҳеҷ гап не, пропустид мекунем ва видеои худ монда медроем. ҳозир сохранид карсода тайёр шава, ҳозир ман ба шумо нишон метиҳам. чӣ хеле ки мебинем видео тайёр шуд ва тамошо мекунем. ҳозир ман овозша куштагиём, не ки ин музика дора бо худаш. ман музикаша паст кардам. видеои мо тайёр шуд ва сохранид интихоб мекунем. видео сохранид шуд бародаро, медароем галерея ва мебинем ку видео ҳаста ё не. чӣ хеле ки мебинем видео тайёрай ва шуморо ҳам метонен инами хел видео кунен ранги ман. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо бародарои азиз. агар видео маъқул шуда боша ҳатман лайк монен, дар канал обуна шавен то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунен. хайр.